Тоҷикистон имтиёз ба даст биёранд ва ин ҳол дар ҷадвал бо 3 имтиёзӣ қарор гирифтанд. Аммо акнун имрӯз бо ду дастае ки нисбатан рушд карданд дар ҳуҷуми навбатии мунтахаби Ӯзбекистон ва ин дафъа дарвозабони мо ба пеш меояд барои баргардонидани тӯб, аммо ниҳоят дар дақиқаи 11-уми майдондорӣ голи аввали бозии имрӯзаро мо дидем. Пас ба дарвозабон Гулова иштибоҳию, шояд мо голи дуюмро инҷо бубинем. бале Мустафо Афшорӣ балки худи дарвозабон ба пеш омад ва иштибоҳ кард. ва хуб ҳисоб тағйир меёбад 2-0. Мадина Воҳидова аз ҳайати Рӯзихон Аскарова рост ҷониби дарвозаи мо мерафт, зарбаи навбатӣ ва гол. ба задани гол боз ҳам даст меёбад Мадина Воҳидова. акнун дар қисми дуюми рақобат шояд бозингарони мо бо нерӯи тоза, бо рӯҳияи дигар ба майдон биёянд, аммо мебинем ки на, баръакс рақиб бо ин шакл бозиро оғоз мекунад ва аллакай дар муқобили рақиб дифоъ карданд ва иҷозаи задани гол надоданд. Аммо ҳоло дар нимаи дуюм ҳамагӣ 25 сония тавонистем мутаассифона голи панҷумро низ мо дидем. инҷа баъзе аз бозингарони ҳайати мунтахаби кишвар низ қарор доранд. албатта бозингарони тими футзали мо дар майдонанд ва бозиро тамошо карда истоданд. дида шуд ва ӯ аз канор рафт, зарба зад, дарвозабон зарбаи ӯро баргардонд ва баъдан бозингари дигари мо гол зада натавонист. ҳоло акнун дар ҷавоб бозингарони мунтахаби Ӯзбекистон гол мезананд ва ҳисобро ҳам мо се бозингари ин дастаро ҳамчун нишонзанҳои беҳтарин мебинем ки дар раври охир ҳам талошҳои худро хоҳанд кард бар муқобили мунтахаби Тоҷикистон. ҳамлаи навбатии Ӯзбекистон ва як зарбаи дигар аз масофаи дур аз ҷониби Омина Валихонова зада шуд. аз зарбаи задаи дидори имрӯза ин аллакай аниқ аст ки мунтахаби Тоҷикистон ҳоло вақт тамом мешавад. дӯстони азиз, ва дар даври чаҳоруми кафа 2024 байни бонувон Ӯзбекистон тавонист ки бо ҳисоби 7-0 мунтахаби Тоҷикистонро шикаст бидиҳад.